Дили импровизатсия гӯем мешавад. Ҳамҷа китоб мехонӣ, яка пуги китобта. Кабдар бори май. Хонада камтар ами тилло ва ё буд. Бурда ламбард гузоштаму аз ламбард пул гирифта оғоз кардаги ҳастем. Ай, и Қурбон дар кино гап зада наметавона, и зану кӯдак дошта. И зану кӯдак дошта. Ай, и бачак. Барое ки ҳамин пул проблема набошад, буҷет беохир бошад, ман метавонам худи Голливуда ман фармоиш диҳам барои сценария. Салом алейкум, дӯстон. Подкасти «Три медведя» тақдими шумо мегардад. Имрӯз бо шумо ман Беҳрӯз Насреддинов, Искандар Мирзоганиев, Фарҳод Холматов ва чун ҳамешагӣ ба мо кӯмак мекунад Зебо Тоҷибоева. Ва хотиррасон мешавем, ки мавзӯи ин мавсими подкасти мо бурд ё бохт аст. Мо бо соҳибкорони тоҷик дар бораи тиҷорат, дар бораи мушкилотҳое, ки онҳо рӯбарӯ мешаванд ва ҳалли рӯи онро меёбанд, суҳбат мекунем. Мавзӯи имрӯзаи мо ғайриоддӣ аст. Дар бораи омода сохтани веб-сериал суҳбат хоҳем кард, аммо аз нуқтаи назари тиҷорат. Ва дар меҳмонии мо, дӯстони азиз, режиссёр, актёр ва продюсери аввалин веб-сериали тоҷикӣ «Ишқ пул Душанбе» Набиҷон Пирматов ва актёри боистеъдод Шуҷоат Асадуллозода, ки ҳамагон Шуҷоатро дар ин сериал бо номи Қурбон мешиносанд, ҳузур дорад. Салом. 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 Хуш омадед, Набиҷон, хуш омадед, Шуҷоат. Бениҳоят хушҳол ҳастем, ки дар подкасти имрӯзаи мо шумо ҳузур доред ва як якбора шурӯъ мекунем. Бале. Марҳамат. Чаро ин қадар ҷиддӣ ҳардуятон? Марҳамат, ман. Хуб, сериали «Ишқ пул Душанбе» дар бораи чӣ аст? Ин савол аз ҷониби он нафароне, ки боре ҳам сериалро тамошо накардаанд ва аз куҷо тамошо кардан мумкин аст? Чӣ хеле ки аз номаш маълум аст, дар бораи ишқ, пул аст ва каме мотиватсия ҳам ҳаст дар дохили сериал ва ҳамаи ин ҳодисаҳо дар шаҳри Душанбе рӯй медиҳад. Намхел. Барои ки барои чӣ мо пул мондем, калимаи пулро дохил кардем? Хуб. Барои он ки ба ҳама фикр мекунам, ки калимаи пул интересный аст. Ҷалб месозад ба худо. Бале. Пул. Хуб, умуман аз кадом, аз куҷо тамошо кардан мумкин аст? Ман медонам, инро мехостам, то ин ки нафароне, ки ҳоло намедонам аз куҷо тамошо кунанд, то ин ки маълумот мерасонед. Канали Замонавӣ Медиа. Бале, ҳар ҳафта рӯзои якшанбе соати 8 бегоҳ бори аввал дар канали Замонавӣ Медиа дар YouTube пахш мегардад ва баъд аз ин фикр мекунам, ки ним соат пас аллакай дар тамоми нуқтаҳое, ки шаб кор мекунад фитафурӯшӣ, метавонед дастрас кунед. Пирато кор карда истоданд. Бале, тайёр ҳастанд. Набиҷон, дар бораи масалан ҳамон диское, ки пирато мебаранд, яъне ки ҷое, ки фитафурӯшӣ мекунанд, чӣ тавре ки ба ман гуфтанд, тақрибан аз рӯи ҳисоб 150-200 ҳазор диск бароварда мешавад. Ин рақам дуруст аст ё ки не? Шояд дуруст бошад, шояд зиёдтар аз он бошад. Зиёдтар аз он. Балки дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ фурӯхта мешавад. Дар худи шаҳри Душанбе ман медонам, бисёр нуқтаҳои фитафурӯшӣ аст, дар таги хонаҳои истиқоматӣ аст, дар бозорҳо ҳаст. Мисол, як корвону саховат худаш кифоя аст барои 100 ҳазор, 200 ҳазор. Тарафи вилояти Суғд аст, Хатлон аст. Ҳар рӯз як диски, як сериал ки баромад, яъне ки баъд аз он аллакай диско Бале. мешавад. Баромад, ним соат пас скачать мекунад, балки мо премьера мегузорем, унҷа скачать карда намешавад, то ин ки буд нашавад. Агар премьера нагузорем, ҳамин ки сар шуд, дар мобайни 5 дақиқа скачать мекунанду оли кино дар ҳар як серия дар YouTube буд нашуда, аллакай дар диск мешавад. Барои мо премьера мегузорем. Фикри назари ту умуман дар ин кор дуруст аст ё ин ки не, ки имрӯз диско ин гуна мебарад? Ман фикр мекунам, пеш зиқ мешудам дар дигар филмҳоям. Баъд як дӯсти мо ба ман гуфт, ки ту бояд зиқ не, хурсанд шавӣ. Бовар кун, гуфт, дар мошин мана бин, бардачо кушо, гуфт, панҷшаш филми тоҷикӣ аст, ки, гуфт, ҳеҷ ка намехарад, гуфт, мо зарар мебинем, агар вая ҳамун филмҳоро копия кунем, мо бисёр карда фурӯшем. Филмҳои ту бозоргузар аст, гуфт. Баъд аз он ман камтар фикрҳои ман оиди ҳамин пиратҳо дигар шуд. Яъне ки таблиғи худи сериалро онҳо ҳам низ карда истоданд. Бале, таблиғ. Баъдан ба сарпарастҳои сериал хуб мешавад ин. Ки яъне ки таблиғи онҳоро ҳам дида истоданд. Хуб, Набиҷон, метавонӣ ба он пиратҳои лазо муроҷиат кунӣ, як арзи сипосгӯӣ ба онҳо низ. Худашо медонам. Набиҷон, аксари актёрони ин сериал ройгон нақш меофаранд. Лекин барои рӯи кор овардани сериал ман бешубҳа ҳар як нафар медонад, ки маблағ лозим аст. Бале. Дар бораи ин каме як нақл мекардӣ ва дар аввали кор маблағро аз куҷо пайдо кардӣ? Пеш аз ҳама дар бораи актёрон. Ки ройгон? Актёре ки актёр нест, мисол мехоҳанд дар филм ё сериал бозӣ кунанд, хеле доима пеш аз сар кардани филм кастинг эълон мекунанд ва менависанд, ака дастгирӣ мекунем, ягон рол нест, вай нест. Албатта ман исто як дақиқа, Набиҷон. Яъне ки агар ки ман дар мегӯям ки ман дар нақш офарам, ман маблағ медиҳам. Не, шумо аввал гӯш кунед. Хоб, хоб. Хеле бисёр буд. Ҳатто камтар бармегардем 3 сол пеш, 2017 сол, барои филми Домоди замонавӣ қаҳрамон духтар мекофтам. Ва як духтар навист, $10,000 пешниҳод кард. Барои нақши асосӣ. Вале ман вақте вохӯрдам, дидам ки ӯ ман туғри намегирад. Ин кори ман ҳам хел, ё пулро интихоб мекунед, ё ки рейтинг филмро, корҳои эҷодӣ, мисол хел чизо ҳаст ку. Ман гуфтам, вақте агар вай духтарак дар нақши асосӣ бозӣ мекард ку, пулро интихоб мекардам, рейтинг намешуд, ҳамин қади Аллоҳ акбар мешуд Набиҷон Пирматов. Хел ҳодисаҳо бисёр шудагӣ аст. Ман як маротиба пул гирифтагӣ ҳастам, рости гап, 2015 сол дар арзи ду. Вале ҳеҷ ҷода нагуфта будам, ҳозир гап мезанам. Гирифтаниам набудам. Вале эксклюзив. Гирифтани набудам. Бовар кунед, қариб 5-6 шиноси мада баромад вай бача. Оказывается, супермаркет доштааст ва пулдор будааст. Як майл дошт, ки дар филм нақш офарид. Бозӣ кунад, муҳим нест, бисёр кам аст. Хай, баъд дида баромад. Аввал дар аввал қимат гуфтам, ки рад кунад худаш. Нашуд, бо ҳамин як одами дига шиноса овард, ки пеши ман дар Варзоб съёмка мерафт. Команда буд, як кунҷ буромадем, маслиҳат кардем, дигар не гуфта натонистам. Баъд 30 сония бозӣ кардаги аст ҳамон бача. Махфӣ набошад, чанд сум дод? Вай шиносам, намедонам, пула гирифту дар кисам монд, ман нигоҳам кардаги набудам. Баъд дидам, ки $300 мондааст. Барои 30 сония. 30 сония $300. Як бор ман гирифтаги ҳастам ҳамҷо. Искандар, Фарҳод, мо чӣ кор кардаистем? Ман бояд ба хелм ягон филм ба навор гирифтан лозим аст. Хоб, ин мавзӯъ алоҳида як аст. Маротиба ҳаваям хотири шиносҳо буд. Рости гап, ман худам бад мебинам. Ба хотири пул, яъне ки ба нақш ягон касро гирифтан. Ба як шарт метавонам гирифта, агар ки типаж, чеҳраш мувофиқ ояд ва дуюм истеъдод дошта бошад. Камем истеъдод дошта Истеъдоди бошад. актёрӣ. Бо мешавад, ки истеъдод дорад, чеҳраш мувофиқ аст ба филм, ман маблағ метиҳам, ки бозӣ кунад, вале дар ягон филм бозӣ кардагӣ нест. Ин ба монанде ки ту ба ман маблағ метиҳӣ. Камтар ба ман дидам. Хоб, дар бораи оғози кори ҳар як сериал. Гуфтед, ки пулро аз куҷо пайдо кардем? Бале. Вақти карантин буд, ягон ҷо кор намекард, дар ёдтон бошад, моҳи Даромадам нест. охирои май, аввалои июн ҳам аллакай аз пушти ҳамин сериал будем. Бисёр зиқ шудам, рости гап, ман ва ин хонада камтар ҳами тилло ва ё буд. Бурда ломбард гузоштаму аз ломбард пул гирифта оғоз кардагӣ ҳастем. Ва дуюм серия набаромада, аллакай ман пулҳои ломбардро гардондам, додам, фоизош кати 100% ман коро пеш рафт. Як чиз муҳим буд, ки ҳаминҷа бо русӣ бугум наздиктар ва маънош маълум мешавад, самоуверенность буд. Ман медонистам, ки ин чиз покрывать мекунад. Ма дар ин бобат ози гап мезанем, зеро ки саволи навбатӣ махсус дар бораи ҳамин аст. Дар аввали кор аз сарпарастонро пайдо кардан душвор буд ва мақсад фаҳмондан ба сарпарасто, ки ҳамин сериале, ки ҳоло он ки набаромадааст, муваффақ мешавад. Душвор буд ё ин ки не умуман? Душвор буд, вале фундаменти ман, ки ҳамун ду филми пештара «Арӯси замонавӣ» буд, бисёр ёрдам кард. Яъне ки пеш аз бо сарпараст суҳбат кардан ҳатман мегуфтӣ, ки ман режиссёр ва актёри филми «Арӯси замонавӣ» ҳастам, «Домоди замонавӣ» ҳастам? Коммерческое предложение буд. Мебинанд, мешиносанд, ки филми пештара, мисол, назди касе равем, вай мепурсад ку: Ман шинохтам туро, Набиҷон. То ин вақт чӣ кор карда будӣ? Ба ҳама ин чиз муҳим аст. Мисол, шумо новостройка, ҳозир бисёр хона хариданӣ бошед, фирма мебинад, ки пеш чӣ хона сохтагӣ буд, чанд сол пеш, сифаташ чӣ хел буд. Аз кори пешина баҳо медоданд, ки ин сериал муваффақ. Мана ин ҳозир «Ишқи Душанбе» барои сериалҳои оянда, барои проектҳои оянда як фундамент мешавад барои ман. Мушкилии асосӣ дар вақти наворгирӣ аз сериал дар чи аст? Ин локатсия, ин ё ки актёрон аст, ё ки омода тартиб додани сценария аст? Як дилатро холӣ кун. Ман медонам, мо ростӣ, тамошобинони азиз, он нафароне ки ин лаҳза моро мешунаванд, ман ростӣ медонам ин мушкилиро. Яке аз Худи Абиҷон нақл кунад, хубтар аст. Проблемаи глобалӣ барои ман ин вай аст, ки не идея, сценария, ягон чи вай проблема нест барои ман. Ягона проблема ҳамин аст, ки аз аввал ҳамин, мисол, ягон рӯз съёмка, ягон эпизод ҳаст, ки дар он ҷо ҳафт, ҳашт нафар ё панҷ нафар актёр бояд бозӣ кунад. Панҷ нафар ё ҳафт нафарро дар як саҳна ҷамъ кардан, ана ин азоб аст. Ҳар яктаи онҳо кор доранд, мисол, проблемаи ҳаётӣ доранд. Ана омадаистам, якташ дер мекунад, дигариш қаҳраш мекунад, ки ман вай ждать мекунам, ва ки худаш анам. Хеле гапҳо бисёр мешавад доим. Як чизро ба ман мегуфтӣ, ки умуман дар он ҳамон ҳолатҳо худро чӣ гуна ором мекунӣ? Бовар кунед, рол бозӣ мекунам, ба гап мегирам, ягон чи мемонам, нигоҳ ка Исус, камтар дипломатично ход мекунам, ки на ин хафа шавад раваду, на вай гапҳои ин вай барасаду. Ҳамин дар мобайн дипломатично ход мекунам ва ҳамин коре мекунам, ки хушрӯ буд мешавам, ҳамаш, ҳама розӣ. Лекин то ӯ вақте кор буд мешавам, як азоби. Як стресси сахт худат мегирӣ аллакай. Имрӯзҳо якчанд актёрони сериал, ки нақш меофариданд дар аввал, ин Рафаэл Гулов, Моҳпайкар Юрова, ин нафарон нестанд. Сабаб дар чи аст? На ин ки вай бо ҳаст, Абдумумин Шарифӣ аст, падари духтарак. Бовар кунед, дар аввал чӣ хел шуд, яъне ки як сабаби асосӣ гум шудани дисциплина, яке аз сабабҳояш. Дуюм сабабҳояш, ки як актёрро, мисол, ҳамихе аз сериал мебуроред ва дигарашро аз роҳ мезанад. Ман фикр мекунам, проблемаи мардуми мо ҳамин аст, на ин ки дар соҳаи мо, дар тамоми соҳа ин ҳаст. Намехоҳанд як кас ба пеш равад, подножка дода местанд. Дилатро холӣ кардан гирифтам, аз он гӯш мекунам. Ҳеҷ гап надорам, ман як Роҳ афтода намешавӣ аз ин? Не, намешавам, рости гап, аҳамият наметиҳам, чунки як девизам гӯем мешавад, як сухан дорам, худам ба худам дар дурам такрор кардан мегирам: ҳамаи кор выход дорад доим, ба ғайр аз мурда гашта зинда шудан. Всегда есть выход. Ҳамин чизо худам ба худам такрор карда гирифтам. Сценарий то метиҳам, масалан, ҳозир дар дуюм сезон бинед, падари духтарак дар асл нест, лекин дар дохили сериал ҳаст. Мо ҳам хел карда гирифтем: «Дадаҷон, ҳозир мебинем, 2 дақиқа», ё ки ман ба вай нигоҳ карда истодам, дори хоб додагиам, ҳоли хоб. Бо телефон суҳбат мекунад, ки ман дар ҳамин ҷо ҳастам, падарҷон, мебиям. Не, вай падари ман буд, падари дӯст духтарам. Не, фарз кардем уман. Бале, хел бо диалог, бо эпизодҳое, ки камтар вай дорад, поворотный точка дорад, ҳамин хел баромада омада истодам. Хуб, шумо Шуҷоат, шумо зиқ нашавед, мо суҳбатро бо Набиҷон як паҳлаш тамом мекунем, ҳатман бо Шуҷоат суҳбат мекунем. Саволҳои бени зиёд ба Шуҷоат дорам. Рӯи кор баровардани як сериал, агар махфӣ набошад, чанд қадар маблағ сарф карда мешавад? Як сериал, фақат як серияш. Бовар кунед, ҳисоб намекунам, барое ки барои ҳисоб карда шидан бо як масъулият дигар, вақти дигар меравад. Ба ман як чиз дигар, ман медонам инро, як тамошобинонам то ин ки воқиф шаванд, чанд нафар дар ҳамин сериал умуман рӯи кор мебароранд, сериалро кор мекунанд, фаъолият мекунанд? Аз пушти камера? Бале, гурӯҳи эҷодӣ. Асосӣ гирем, 2 нафар ҳастем, корҳои асосиро 2 нафар мекунем ва як шогирди дига дорем, садобардор. Вай ҳам яхе рӯзо нест, мисол ман худам дар нақш набошам, худам садоро запис мекунам. 2 нафар ҳастем, боз як нафари дигар дорем, ки вай одам баъзе вақтҳо мебиёяд, як ё 2 рӯз кор мекунад. 2.5 нафар ҳастетон, хулос. Бале, 3 нафарам не, 2.5 нафар. 2.5 нафар ҳастед. Набиҷон, ба назарам ин саволро мехоҳанд зиёд ба ту доданд ва нафарони зиёд, мухлисони ту, нафароне ки таваҷҷӯҳ мекунанд ба кори эҷодии ту, ман ҳам чун режиссёр, продюсер ва актёр, чаро Набиҷон Пирматов дар ҳама филмҳо, филмҳое ки худат ҳамчун режиссёр ва продюсер ҳастӣ, нақши асосиро худат мебозӣ? Сабабаш шояд ки дар он аст, ки ҳамчун режиссёр ту аллакай хислати қаҳрамони асосиро медонӣ, чӣ гуна бояд бошад. Ин бошад ё ин ки дигар аст, ё ин ки ин як ба монанди пиар бошад? Ин саволҳоям дар дигар барномаҳо буд, хай боз такрор мекунам. Бинед, дар кадом филм ман бароям мухлисҳо ҳавая мебинад, дар кадомаш ман набошам, ба фикрам вай филмам ҳисоб нест, намедонам. Ман қариб 7 ё 9 та филм ба навор гирифтагӣ ҳастам, ки аз дохилаш Ароси замонавӣ 1, 2, Домои замонавӣ ва ин 4-ум проект аст, ки ман ҳастам. Дар ними дигар проектҳо ман набудам. Яъне ки ба монанди Набиҷон Пирматов ин як бренд аст. Инро гуфта медонӣ, ки як бренд аст, ки таваҷҷӯҳ зиёдтар мекунад, ки Набиҷон ҳамчун актёр ва ҳамчун режиссёр ки бошад. Намедонам, лекин 2015 вақте аз ман марав бо закази Тоҷикфилм киностудияи давлатӣ ба навор гирифтем, дар он ҷо чӣ хеле шуд, ки дар тақдир набуд, ман нақши асосиро бозӣ накардам ва ҳамон филм хит ҳам нашуд. Абдукарим Машраповро ба нақши асосӣ гирифтем. Мана бинед, агар мумкин ман бозӣ мекардам, ҳамон филм хит мешуд. Намедонам барои чӣ ё чӣ хел. Ё он ки вақти худам бозӣ кунам, камтар шира, маззаи филм дигар хел мешавад, ё ки меҳрам зиёдтар мешавад, намедонам. Лекин филми мана ин соли гузашта Супер олигарх комедия ба навор гирифтем барои як телевизиони шахсӣ дар вилояти Суғд. Дар YouTube ҳаст Супер олигарх, бинед. Дар нақши асосӣ ман нестам, барои он ки ба нақши асосӣ персонаж ман мутобиқ набудам. Чеҳра, характер, қадду бас умуман рост намемонд. Агар рост мемонда, ман худам бозӣ мекардам. Яъне ки на дар ҳама филмҳое ки ҳамчун ба ҳайси режиссёр ҳастӣ, худат. Бале, агар дар ҷои ман дигар кас, ки филмро камтар намедонам, нафаҳмаду мисол бахилӣ мекард, ман дар нақши Қурбон худаш бозӣ мекард, чунки ин нақш зиёдтар аст аз нақши Шоҳрух, баъд беҳтарин нақш аст. Хе нақш набуд, фикр мекунам, дар синамои тоҷик то ҳол. Нақши Қурбон, ман фикр, идея ки дар бораи ки тасвир пайдоиши Қурбон чӣ гуна умуман пайдо шуд ва Шуҷоат чӣ гуна дар нақш пайдо гашт? Дида будӣ кори Шуҷоатро ё ин ки тасодуфан фаҳмидӣ, ки ҳаст ҳамин гуна як актёри ба маҳорат? Не, мо шинос набудем. Як сол пеш вақте Умеди зиндагӣ як сериалро ман коргардонӣ мекардам, дар ҳамон ҷо шинос шуда будем. Дар аввал ҳамин чеҳра маъқул набуд ба ман, барое ки як-ду филмашо дида будам, фақат злодей буд, да, одами ганда. Бинед, ҳозир мана чеҳрара одами гандада монам. Вақте буруд мемонеду очки мемонед, дига одам мешавад. Лекин то ин ки акаи Шуҷоатро ба ин нақш мисол эътироф кардана мондана бисёр фикр кардам, ман набуд, ҳеҷ кас набуд. Ҳам фикр кардам, худам монда дидам, нашуд. Ман гуфтам, провал мешавам, ман наметавонам вай нақшро вай карда ба мухлис бозӣ карда расонда дода, чунки сценария дар гардани ман аст, мисол коргардонӣ дар гардани ман аст. Сабуктар нақши Шоҳрух камтар сабуктар аст. Дар ҳақиқат нақши Қурбон, ки ман ҳам худ дар ин сериал нақш мефурам ва якчанд бор бо Қурбон дар вақти сабт рӯбарӯ шуда будем, бениҳоят душвор аст. Хоб, Шуҷоат. Худо ба шукр. Бо Набиҷон суҳбат кардан, акун бо Шуҷоат суҳбат кунем. Шуҷоат, ҳамагон мегӯянд, ки персонажи хуб ва фаромӯшнашавандаи Қурбон аст дар ин сериал, яке аз персонажҳои асосӣ ва диққат ҷалбкунанда. Аз нақшофаридани худат умуман қаноатманд ҳастӣ ё ин ки не? Ташаккур барои саволи ба маврид ва бисёр саволи ба мантиқ. Аслан ҳунарманд барои як нақша офаридан ҳеҷ вақт, ҳеҷ гоҳ қонеъам намегардад ва қонеъам шуда наметавонад ва аз худ розиам нест. Чунки вақте ки як образ, як нақше меофарид, ки ба тамошобин, ба бинанда, ба мухлис, ки аллакай қобили қабул мегардад, ҳатман дар ин ҷавон ҳунарманд вазифадор, яъне дар назди худ вазифа мегузорад, ки оянда нақшҳои меофаридагӣ на камтар аз ин бошад, ки аллакай дар паллаи тарозу бояд на камтар аз он нақши офаридааст, ки дар дили тамошобин ҷой гирифтааст, на камтар аз он бошад. Ва ҳеҷ гоҳ ҳунарманд ба офаридани ин нақш розӣ намешавад, чунки медонад, ки ин аллакай як пояи устуворе аст, ки аллакай мин баъд нақшҳои меофаридаи ҳамон ҳунарманд, хоҳ Қурбон бошад, хоҳ Шуҷоат бошад, хоҳ Шоҳрух бошад, ҳар ки набошад, ин вазифадор мекунад, ки барои нақши минбаъда аллакай омода бошаду, яъне ки тасмим гирад ва вазифа гузорад назди худ ва мақсад гузорад, ки аз ин беҳтару олитар бошад, иҷро намояд. Ва ман ба тамошобини нозукбини хушзавқу баландтаб чӣ мегӯям, ки онҳо серҳунартар аз ман ҳастанд, ки аллакай ҷавҳари ҳунариро дар ман аллакай онҳо эҳсос карданд, ки ин чиз аз дасти ман меояд. Ва ман ба онҳо таҳсину офарин мегӯям, ки онҳо аллакай завқи баланди худбинона доранд, ки хушбинона доранд, ки имрӯз пазируфтаанд нақши Қурбонро. Ба ин ҳама дастгирии ҳама ину мухлисо аст, ки имрӯз Қурбон дар силсила филми «Ишқ, пул, Душанбе» яке аз қаҳрамонҳои марказӣ, ба яке аз қаҳрамонҳои марказӣ мубаддал гаштааст. Не, дар ҳақиқат ман ростӣ, рӯи ростам инро гуфтан лозим аст, мегӯям, ки як, намедонам, кори асосӣ бар души Қурбон аст ва ҷалб кардани тамошобинонам низ ба Қурбон тааллуқ дорад. Аз нуқтаи ҳаҷвияш, нақши ҳаҷвиро бозидан чӣ хел аст? Зеро ки Набиҷон гуфт, ки нафари умуман дар ҳама филм нафари золимро зиёдтар офаридаи ва дар филм гуфта будед. Бале, ман унҷа, мебахшед, пеши гаптон фаромӯш кардам гуфтам. Бисёр фикр кардам, қариб як моҳ ман кофтам, ки ба ин нақш гирем, ки натурально ам хеле рост ояд, вале набуд. Баъд ака чӣ хеле ки як аз кунҷи дил гузашт. Баъд як рӯз бо акаи Маҳмуд дар мошин мерафтем, ки пеш ана Шуҷоат гуфт, ман кардем, Шуҷоат то фарид кард мошина чи, сразу нақл кардам, ами ки дуруст омад, ами нахаду нақл кардам, тамом. Гуфт: «Ака, як фикр кунем, хе намеша, як вохӯрем». Шорти пуштагӣ буд, тобистон буд. Мойлаб мечаспонем, очки мемонем. Ва ака гуфт: «Не, чӣ дар кор, намеша». Не, гуфтам, типаж дига меша, дига меша, барое ки таланти акаро ман дар он ҷо дида будам. То ин ки як гап аст ку, шунидан кай бувад, ман дида будам ҳунари ин касро. Бовар кунед, отрицательный ролам расонда метиҳанд, хеле ролам актёрам хел меша, инда зиёд намеша. Дар ҳақиқат, зеро ки яке аз актёроне ки муддати 12 сол дар ҷодаи актёрӣ ҳастӣ ва ҳунарманд ҳастӣ, ин аллакай Аксуламали ҳамаи ин корҳоро, Бирӯзҷон, мо дар театр мебинем. Дар театр тамоми нақшҳое, ки масакавӣ аст, алалхусус ба ман роҷеъ мебинанд, аввал ба ман пешниҳод мекунанд. Намедонам, дар театр ҳамаи нақшҳое, ки позитив дораду ҳазлу шӯхию, яъне ки самти комедӣ дорад, ина аслан якум ба ман роҷеъ мебинанд. Ва дар филм бошад, аксуламал ина ман дар дигар нақшҳо мебинам, ки аллакай тамошобин, хеле ки Набиҷон гуфтанд, тамошобин то ин рӯзе, ки Қурбон дар силсила филми «Ишқ, пул, Душанбе» пайдо шуд, мара ҳамчун нафаре, ки дар истилоҳи забони русӣ ки мегӯянд, злодей, дар тамоми тамошобини тоҷик мара ҳамчун злодей медиҳанд, ки албатта ё авбоше будам, ё дузде будам, намедонам, ё шахси бадкирдоре будам, ё нафари бениҳоят пуртакаббуреро дар кино иҷро мекардам. Имрӯз ман ин нақшро офарида истодам. Ва имрӯз мо инро ба шумо бахшидем. Ташаккури зиёд, ташаккури зиёд. Шуҷоат, дар берун рафта истоди, бемӯйлабҳои сунӣ туро мешиносанд ҳамчун Қурбон ё ки не? Воқеаи аҷоиб аст дар ин бора. Ман маъзарат мехоҳам, гапатро буридам, лек ман, масалан, ҷое мешавад, ки ман медонам, мегӯянд, ё ки аз пушт мешавам, и ҳамун Беҳрӯзи кишкиши, ки па да ҳамин хел мегӯянд, аллакай медонанд, ки ҳамун Беҳрӯз дар Эхе, ман ростӣ гумон мекунам, аз ҳамон ҳунармандое ҳастам, ки бо тамошобин бениҳоят наздикӣ дорам, чунки бисёри ҳунармандое, ки аллакай дар кино, дар самти санъат аллакай ба ҷодаҳои ногуфтанӣ расиданд, ҳамаи онҳо аллакай маълум аст, ки соҳиби мошину соҳиби худ нақлиётҳои худ ки ҳастанд, аз чашми мардум каме дуртарам ҳастанд ва онҳо дер ба нигоҳи мардум дер дер мерасанд. Ва ман гумон мекунам, яке аз ҳунармандое ҳастам, ки чунин чизро надорам, яъне ки мошин ки нест ва ҳамеша дар роҳу рӯз зиёд ки ҳастам, мебинам ва мардум мебинанд. Ҳар дар ҳар нуқта, дар ҳар ҷо, дар ҳар як мошине ки мешинам, ки дар ҳамон куҷое ки дохил мешавам, ҳамаи онҳо аввал мебинанд, ҳамчун нигоҳ, Қурбонай, ҳами як буруд надорад, чӣ хеле Қурбонай, мега. Биё, мепурсем. Баъд мега, ки ака, ҳамин як чира пурсем, мумкин ҳаст шуморо? Ва мегӯм: майлаш, пурсем. Қурбонай гуфтам, Қурбонай, аз садо аллакай мефаҳманд. Ва бисёр воқеаи аҷоиб мешавад, куҷое ки намерем, бисёриё. Якчанд рӯз пеш бо оилам ба кӯдакон як рӯзи ҳавои нақс карда буд ва гуфтам, ки биё, шуморо як бор каме сайр мекунем дар ҳавои тозаи Душанбе шаҳр. Вақте ки мерафтем, ҳамроҳи оилам ва кӯдакон мерафтем, бисёре мардум медам, мегуфтанд, ки ва ҳамин ки мегузаштанд, эҳсос мекардам, мегуфтанд, ки ай, и Қурбон дар кино гап зада наметавонад, и зану кӯдак дошта, и зану кӯдак, ай, и бачак. Ё ки бисёр вақт мебинанд, ки мӯйлаб надорам ва тағйири либос кардам, ки чун дар силсила филм аллакай либосҳои ман ба як ҳамун қаҳрамони ман бисёр вобастагии зич дорад ва мебинанд, ки каме тағйири либос кардам, либосам дигар хел ки аст, мегӯянд, ки оҳ, Қурбон красавчик будаку, Қурбон красавчик будаку. Ва дар як ҷои дигар рафтам, вақте ки суҳбат мекардам, мегуфтанд, ки Қурбонҷон, охи ту дар кино гап зада наметавонӣ, ихе бачаки серчақчақи ку. Охе, мегум, нақша ку ки дар Не, дар ҳақиқат нақшро офаридан рост. Дар якум, аввалин рӯзе, ки Набиҷонам низ маро даъват карда буд, ман дар фикр фурӯ рафтам, гуфт, ки ман рӯи рост гап безанам, ака, шумо нақши шумо нафари мажори, нафаре, ки фақат чашм пеши чашм пул ва зиндагия танҳо бо пул мебинӣ, офаридан лозим аст. Ростӣ дудила шудам ман худи ман. Баъд дар ҳамонҷо як гуфтое ба ёдам омад, ки бо забони русӣ гуфтанд: «Не бывает плохих ролей, бывает плохие актёры». Ҳамин чиз ба ёд овардам. Хуб, Шуҷоъ, чӣ сабаб шуд, ки розигии худро додӣ то ин ки дар ин сериал нақш офарӣ? Пул, завқ ё ин ки сериал, ки як формати нав аст, веб сериал, ки бори аввал дар Тоҷикистон ба навор гирифта мешавад? Чӣ сабаб шуд? Аслан барои ҳунарманд ин ҳеҷ муҳимияте надорад, ки дар кадом сатҳ, яъне ки дар кадом сифат кино, яъне ки ба навор гирифта мешавад. Пеш аз он ки вақте ки даъват мешавад, албатта вай ҳунари худашро мебинад. Вақте ки даъват мешавад, вай мебинад, ки оё мана даъват карданд, ман ба ҳамин даъвати ҳамино қонеъ мекунам ё ки қонеъ мешаванд ино аз иҷрои ҳамин нақши ман. Пеш аз ҳама ҳунарманд аввал ҳунари худашро мемонад ва баъд пул ва баъд дигару дигару дигар. Яъне ки рӯзҳо мегузаранд, ҳунар пир мешавад. Ҳунар мисли ҳамин инсоне, ки ҳунарманд аст. Албатта, як ҳунарманди нағзи бениҳоят профессионалии рус мегӯяд, ки ҳунар баробари ҳунарманд пир мешавад: «И талант имеет возраст, поэтому до 40 надо его просто использовать», мегӯяд. То 40, агар ки то 40-солагӣ ки агар истифода кардӣ, ин аллакай дар оянда корҳое, ки баъд аз 40-солагӣ аллакай дар ҳамин самт ки боз ворид гаштӣ, дар самти кино, дар самти театр, аллакай ин чиз барои ту як даричаи калонеро мекушояд, ки яъне ки оянда ҳамчун ҳунарманд баъд аз 40 соли эҷодиётат бояд ки минбаъда эҷодият, минбаъда роҳи эҷодро ёфта бошӣ. Барои ҳамин вақте ки пешниҳод мешавад, мо ҳеҷ вақт онро ба назар намегирем, ки не, ҳа, пулам хуб аст, да. Зиндагӣ ки пул нақши асосиро низ ҳамаро дорад. Зеро ки вақт сарф мешавад дар ва ҳамон вақте Масалан, маблағ талаб карда, ки ҳамун маблағ, ҳамун қути лоямуте, ки аз тарафи ҳамун киногузору кинодор, ки масалан вақте ки ба ту пардохт карда мешавад, вақте ки дар сари хон мешинӣ, мехӯрӣ, дар вақти хӯрдан тамошо мекунӣ, яъне мебинӣ, ки маҳсулат аллакай баробари нонат дар баданат мечармад, эҳсос мекунӣ, ки ҳа, яъне ки ин лаҳзаҳо, ҳамун лаҳзаҳо ва ин лаҳзае, ки ҳамин нонро мехӯрӣ, ҳамун беҳуда нагузаштааст. Яъне ҳама ин дар чорчӯбаи пеш аз ҳама бояд ҳунар, аз рӯи ҳунар ки мехӯрӣ нон, бояд ҳунари беҳтарин бошад, бояд ҳунари олӣ бошад, бояд ҳунари қабул бошад. Агар оддӣ карда гӯем, нонро ҳалол кардан лозим аст. Ёдрас шуда ба маврид аст, ки сериали «Иш пул Душанберо» метавонед дар канали Ютуби Замонавӣ Медиа тамошо кунед. Ин буд як таблиғи иловатан аз ҷониби мо, «Три медведя». Дуввум мавсимро имрӯз чӣ гуна ба навор гирифта истодаед? Қариб як моҳ мешавад, ки мо мавсими дуро ба навор мегирем. Дар аввал нақш ҳамин хел буд, ки дар аввал умумӣ ба навор мегирем, нишаста монтаж карда, дар як ҳафта ду қисмӣ ба Ютуб сар метиҳам. Мутаассифона, ин кор нашуд, чунки театрҳо сар шуд, фаъолияташон сар шуд, бисёр актёрҳо наметавонистанд ҳар рӯз ба съёмка ҷалб шавад. Тӯйҳо сар шуд, аз он ҷумла монанди худатака, кай занг мезадем, и ҳафта банд, Сабрина ҳамчун и ҳафта ман банд, анамхе. Баъд ба хулоса омадем, монанди мавсими якум сар додан гирем, якта якта, каму беғам, гуфти гапҳо. Ҳамхе рафта истодааст. Ман, агар дар ёд боша, дирӯз аз қисми 13-ум як ду эпизодро ҳамроҳи худат ба навор гирифтем. Ҳамонҷа як эпизод чихе ба ёди ман омаду, импровизатсия кардам, гула дидам ку. Шуд, ман Абиҷон ба ёд овардам лаҳза. Дар ҳақиқат, мо дирӯз ба навор гирифта истода будем, дар он ҷо ки ман нақш офаридам. Лаҳзае ки Сунид меомад, и Сунид ис холӣ омада эҳсос якун чи гул, гул, ман ин гулро ки ба монанди Жан Рено дар омадан лозим аст. Ба котиба медиҳӣ, гуфта медиҳӣ, попкорн мегирӣ, медура кабинет. Тамоман, инҷо дар яъне ки импровизатсияи сценариям нест, ҳаст лаҳзае ки импровизатсия. Бале, сценарий линия дигар намешавад, вале ҳамон эпизодҳо шавқовартар мешавад. Ман медонам, ки ба монанди мана шӯрбо ё авқот, дигар намуди авқот пухта истода, монанд приправа андохтан аст ин чиз. Ҳамин чиз ман хеле дӯст медорам, импровизатсияро. Мана ин кас ҳамун дили импровизатсия гӯям мешавад. Ҳамҷа китоб мехонӣ, ака, пуги китобта. Гап дар бори май. Гап зан, ака. Ҳамин китобо меқапам, бурутоам автоматически мегӯяд. Қиин мешавад. Ман як чизро ба шумо гуфтанӣ ҳастам, дӯстони азиз, ки бениҳоят, бениҳоят актёре ки маҳорати боло дорад, Шуҷоат, лек он нафаре, ки бо шуҷоат нақш меофарад, ростӣ, ман шахсан ман натавонистам, ба ман душвор аст. Барои чи лаҳзае ки рӯбарӯ, ҳамон лаҳзае ки свидание, свидание омадӣ ба таник, ман намедонам чанд дубл карда будам, як 10 дубл шуд, 15 дубл шуд. Ростӣ, бениҳоят душвор аст. Аҳсан, Қурбон. Ман сохтам ин персонажро, ҳамин нигоҳ мекунам ку, вақте акаву додар Шоҳрух бо Қурбон бозӣ мекунад, дар крупный планҳо ман наметавонам бозӣ кунам, хандам мегирад. Мегӯям: «Ака, бро, ман худам тасаввур мекунам, ки ҳаст, алоҳида бозӣ мекунам, хандам мегирад». Нигоҳ мекунад, хандато мегирад. Хоб, дуввум мавсим аст, Набиҷон? Бале. Аллакай дуввум мавсим дар Ютуб баромад, пул чакида истодааст ё ин ки не? Пул аз аввал мечакид. Аз Ютуб. Аз аввал мечакид, вале ҳоло ҳам камтар аст. Хай, пул доим кам асту, вале барои се чор нафар ин кам аст. Як саволи дигар доштам: чанд қадар пул кофӣ шуда метавонад барои инсон? Ҳамин дар хона продукта бошад, дар баки мошин газ, бензин доим бошад, аз либос камбудӣ надошта бошед, хона дошта бошед, ба фикрам, кофӣ мекунад. Ин суол ба мисли ҳамун аст, ки ин суол ба мисли ҳамун аст, ки вай мусафед 80 ё ки 95 сола мешавад, баъд Дар ҷойгоҳ хобам хел ба Худоро зора мекунад, мегӯяд: Худоҷон, ҳамин мана ха 100 сола ки дигам умр медодӣ. Шумо нагуфтед, ки пул чанд қа бошад, ки басӣ мекунад? Барои Набиҷон Пирматов чӣ қадре ки бошад, вай басӣ намекунад, чунки ман медонам, ки агар ҳар маблағе ки Набиҷон Пирматов ёфт, уна ҳатман барои кинош, барои истеъдодаш, барои ҳамин сарф мекунад. Барои ҳамин ман мехоҳам, ки шахсан барои Набиҷон бояд пул беохир бошад, биёяд, ки оянда эҷодиёташ нақс шавад. Бале, агар як таманноти неки мо буд. Пеш гаптон, пул проблема набошад, дар жанрҳои боевик, экшн, триллер мехоҳам кино гирам. Медонед, ки камтар буҷет зиёдтар меравад ба ин гуна жанрҳо. Бале, Набиҷон, биё суҳбат мекунем дар, яъне ки мавзӯъро бардоштем оиди пул. Мехостам саволи дигар тиҳам, ки гуфтани ҳасте, ки яъне ки муваффақияти филм, сарфи назар дар кадом жанр аст, мелодрама, драма, боевик, экшн, дигар бошад, аз пул вобастагӣ аст? Барои ман бале. Бале, ки барое ки ҳамин пул проблема набошад, буҷет беохир бошад, ман метавонам худи Голливуда ман фармоиш диҳам барои сценария, метавонам худам дар нақш бозӣ кунам ё ки Ҷеки Чанро биёрам ба нақши асосӣ, ё ин ки Бекмамбетова биёрам, ё Ҷеймс Кэмерон биёраму коргардон монам. Пул ҳал мекунад ин чизро. Набиҷон Шуҷоат, биётун дар бораи хейтерҳо гап мезанем. Дар бораи киҳо? Хейтер. Он нафароне, ки ганда мекунанд, гап мезананд. Гапҳои ноҷо гап мезананд дар Ютуб, дар сомонаҳои иҷтимоӣ, ҳақорат, дашном медиҳанд. Ёро хейтер мегӯянд? Хейтер, бале. Хайрат, нагуфти читер. Нағз бидиҳанд. Биё дар бораи ҳамин нафарона гап занем. Дар хат лаҳзае ки комментҳои қабеҳ мехонӣ, ин гуна нафаронам ҳаст, нафароне ки дар диван нишаста аллакай эксперти кино ҳастанду ва медонанд, ки чӣ гуна бояд сериал ба навор гирифта шавад, камбудиҳои сериалро аллакай мебинанд. Чӣ кор мекунӣ, чӣ гуна рафтор дорӣ? Як 4-5 сол пеш агар ягон кас комменти ганда нависад, ҷавоб дода 7-8 карда мешитам, вақт сарф карда. Вале чанд сол мешавад, ки аллакай 3 сол мешавад, ки аҳамият намедиҳам. Навистан гиранд, як гап аст ку, значит, ягон чиз шуде, ки аз пуштат гап мезанад, гуноҳом кам мешавад, ҳеҷ гап не. Это типа называется «собака лает, караван идет», что ли? Бале. Қурбон чӣ фикр дорад? Ира мегӯянд, ки як ира чӣ мегӯянд, ира мегӯянд, ки хай, гуфтан гиранд охи. Вақте кинои «Титаник» мебурояд, баъд ҳама кинои «Титаника» тамошо мекунанд. Он вақтҳо интернет набуд, намедонам, чизе набуда, ки ана ки мардумам ин киё буданд, ё хайкеро. Хейтер. Хейтер, хайкер гуфтум, боер ки буданд, ё хайтер. Хейтерҳо. Хейтерҳо, хитриё. Он вақтҳо ҳами хитриё набуданд ва ҳеҷ ки ҳами ибрози ақида карда наметавонист. Баъд вақте ки интернет мебурояд, як таҷрибаи ма дар Ютуб канал тамошо мекунад кинои «Титаника», ба дар поёнаш менависад: ба ҳамира намешид, биям дар ҳами қайроқум съёмка кунам. Яъне ки ин гапҳо шидан мегирад. Вақте ки мардум «Титаника» гуфтанд, ин моро мемонанд, ин ягон ҷои зиқ шавишам нест ва барои оно асаба хароб карданам ман гумон мекунам, ки лозим нест. Лозим нест. Дарахат. Бале, пеши гаптон як чиз қайд кунам. Мардуми мо, фикр мекунам, камтар душвор шуда истодааст, ки ба ҳамин формат веб-сериал одат кунанд, ки 20 дақиқа аст. Мана бинед, ба наздикӣ як сериал дига баромад, «Мигранты», аз тарафи Азия Микс, команда КВНчикои Қазоқистон баромад, 16 дақиқа. Қисми дуюмашро дидам, 8 дақиқа буд. Ин веб-сериал аст. Форматаш ҳамин аст. Бале, бале, ин формат. Вале мо 20 дақиқа мекунем, ин кам аст, ин чӣ буд, монанд як реклама ё як клип буд, ё чӣ буд. Сабри мардум нест барои бошад. Бале. Шояд ки аз як паҳлӯи дигар гирем, Набиҷон, инам ба монанди он аст, ки ба мардум он гуна Интизори сериал ҳастанд, ки мехоҳанд зиёд бошад ва зуд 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 тамошо кунанд. Инам аст. Бале, сер намешаванд. Асалам камаш хуб. Лекин гуфтаҳои ту дуруст аст. Ҳамчун режиссёр, ҳамчун продюсер, ҳамчун актёр, ҳамчун нафар, ки дар театр, дар синемо фаъолият мекунед, ман фикри шуморо фаҳмиданӣ ҳастам. Ба фикри шумо ояндаи веб-сериал дар Тоҷикистон чӣ гуна аст? Ба фикрам, хуб мешавад бо як ду се ҳамихел веб-сериалҳо барои аллакай ман нақша кашидам баъди ин сериал бо веб-сериал дар жанри драма, боевик ба навор гирам. Ба навор гири веб-сериалро бониз? Бале. Ман ин гапа фикр накарда мегӯям, чунки аллакай пас аз оне ки ҳар қисмати сериали «Ишқпул Душанбе» мебарад, ман танҳо комментария мехонам ва мебинам, ки аллакай мардум ба ин чиз одат карда истоданд ва ин чиз аллакай гувоҳи ҳамин аст, ки мардум аллакай одат карданд ва ҳамоне ки оно менависанд, ки кам аст, бисёраш кунед, чӣ ба дер, ин интизориҳоам шабоҳати шабеҳи ҳамон аст, ки онҳо аллакай интизорӣ мекашанд, яъне онҳо аллакай муҳаббат пайдо карданд ба ин намуди жанр, аллакай одат карданд. Ва дар ин ҷо фақат як чиза хотиррасон кардан даркор, ки ҳамин нафарҳои санъатдӯст бисёртар шаванд, сармоягузорӣ, маблағгузорӣ зиёд шаваду ҳамин гуна истеъдодо мисли Набиҷон Пирматов ҳама ҷамъ оянда, ҳамин кора фақат пеш баранд, дигар чизе нест. Ва ман медонам, ки барои чи аллакай дар 30 соли истиқлолият дар Тоҷикистон аллакай вебсериал бояд ба сатҳе расида бошад, ки аллакай дар киноиндустрияи тоҷикӣ на кам аз 2500 чунин гуна сериалҳо бошад. На кам бояд бошад. Барои ман бисёрам хоҳиш мекардам, ки мардуми мо ба ин чизам таваҷҷӯҳ пайдо кунанд, таваҷҷӯҳ зоҳир намоянд, ки барои ин кор пеш аз ҳама маблағ дар кор ва нафароне дар ин кор лозим ҳастанд, ки маблағгузор бошанд. Ба хотири он не, ки ин бояд фоида биёрад. Ҳозир ҳама кор, ҳама одамизод ҳама коре мекунад, албатта, аз он фоидаашро интизор мешавад. На, фоида барои ҳазорсолаҳо мешавад, баъд аз ҳазорсолаҳо мешавад, баъд аз оне ки аз ин сериал, аз ин сериалҳо, аз ин гуна филмҳо як чизе ба худ мегиранд. Яъне ман мехоҳам, ки ин гуна сериалҳо бисёр бошанд, ки дар ин ҷо зебогии Тоҷикистон бошад, ҳунарҳои мардумӣ бошад, гузаштагони тамоми таърихи гузаштаи моро рӯи оинаи таърихи имрӯз бояд биёрад. Яъне ин чизҳо бояд бошад ва барои ин бозам маблағ лозим аст. Ман мехоҳам сармоягузорӣ бояд, таваҷҷӯҳи бениҳоят хос бояд ба ин кор бошад ва ҳамин гунаҳоро бояд дастгирӣ кунем, ки ин чизҳо ҳазорсолаҳо мегузарад, инҳо дар таърих мемонанд. Имрӯз дар ҳақиқат як кори бениҳоят хубро ба анҷом расонид Набиҷон ва расонида истодааст. Ин нуқтаи назари ман, фикри шахсии ман аст. Ин ҷамъ овардани ҳамфикрон, ки дар як самт, дар як фикру андеша доранд. Шуҷоатан низ иброз карданд, ки дар ҳақиқат мо имрӯзҳо бояд на кам аз 2500 вебсериал дорем, аммо мутаассифона муаммо нест, ки на он қадар мо киноиндустрияе, ки мо гуфтем, ба пеш рафта истодааст ва филмҳои зиёд ба навор гирифта истодаем имрӯзҳо ва корҳои муҳими олами синаморо ба анҷом расонида истодаем. Дар ҳақиқат ин лазам як муроҷиати актёр ва муроҷиати режиссёр ва аз он ҷумла ҳам ровӣ ва ҳам актёр ба он нафароне, ки метавонанд сармоягузорӣ кунанд, на танҳо Набиҷонро, на танҳо Набиҷонро ва умуман дар маҷмӯъ киноиндустрия, он нафароне, ки режиссёрҳо ва ҳунармандҳое, ки нав ҳастанд, ба онҳо кӯмак расонанд. Хуб, Набиҷон, як чизи дигарро гуфтани ту ҳатмӣ аст. Чанд мавсим умуман аст? То чанд мавсима сериали «Ишқпул Душанберо» ту бояд барӣ ва тамом шавад? То он вақте ки қувват дорам, давом дода мегирем. Аз рӯи нақшаи ман 10 мавсим. 100 серия? 10 серияги, бале. 100 серия мешавад аллакай дар маҷмӯъ аз рӯи нақшаат? Бале. Нақша шояд ки тағйир ёбад, ё ин ки 120 шавад, ё ин ки 70 шавад, ё ин ки 200 шавад. Ин аллакай боз бармегардем ба сармоягузорӣ дар ин ҷо низ. Бале, вобаста аст. Вобастагӣ дорад, бале. Мебинем. Бо оғози аввалин вебсериал ту бурд кардӣ ё ин ки не? Фикр мекунам, бурд кардам, барои як чиз мемонад: бори аввал кӣ карда буд ва Барои ҳамин ҳам 100 серия кардани ҳастам, ки монад. Аввалин 100 сериягаи сериал дар Тоҷикистон кадом сериал аст? Бале, таъсисдиҳандаи веб сериал дар Тоҷикистон. Шуҷоат, ин саволам низ ба ту тааллуқ дорад. Ман дар инҷа чунин ҷавоб медиҳам, ки ҳар коре ки эҷодкор мекунад, ҳар режиссёре ки филм меофарад, ҳар як ҳунарманде ки нақш меофарад, ин мисли ҳамон танге аст, ки дар копилка ҷой мекунад, ва ҳатман ин копилка баъд аз 10 сол, баъд аз 5 сол, баъд аз як сол ҳатман шикаста мешавад ва он маблағ истифода бурда мешавад. Ва ман гумон мекунам, ки ин гуна иқдоме, ки аллакай Набиҷон Пирматов карданд, баъд аз 10 сол барои ҳамчун нафаре, ки асосгузори ан ҳамин вебсериал, яъне ки дар Тоҷикистон аст, ҳамчун асосгузор Набиҷон Пирматов қабул мешавад. Ва ин ҳам баъд аз 5 сол ё 10 сол метавонад, ки маҳсули худро аллакай боз ҳам равшану кушодтар нишон диҳад. Шуҷоат, бохт ё ин ки бурд кард? Албатта, бурд. Бурд кард. Бурд кард. Яъне ин натиҷаи ин маҳсул, ин баъд аз 5 сол, баъд аз 10 сол аллакай боз ҳам муаррифигари кори 5 сол пеши Набиҷони Пирмат мешавад. Дӯстони азиз, манам низ ҳамчун актёр бурд кардам. Худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. Хайр.